Чем хапка? Один, один. Чама, камер гӯям. Инна лиллаҳи ва инна илайҳи роҷиун. Ба мегем, ки фалони фалон ҷода мора кишт, фалони фалон ҷода мора ғам дод. Мо худмон сари худмона хӯрдестем. Оқи падаро, охи мушт мушт бар падарат наълат, шапалоқ, охи на корча қатӣ. Ҳару корера мо да худмон, мо да худмон раво мебинем, дили душман месӯза, раҳми душман меояд. 15-сола бачаке, ки чанд карата чемпиони республика, ҳатто чемпиони ҷаҳон, як шербачара, як Рустама, як Суҳроба айдаст додем. Сафиқа кунтиё сари шербачаҳои дастойнира хӯрдам. Софиқа номард мондагиай тамом дига. Ягон шербача намонде, бас бидагист ба номи Аллоҳ. 15-сола кӯдаке мо Қобилҷон гуфта гаштем. Дар даруни худмон чӣ гапҳо рафтеста? Наузу биллаҳ. Бо бифаҳме, бирои як кунтӣ ҳамин кора кардагиай. Як кунтӣ кӯдак ин ҳамин кора кардагиай. Чораша бинен, ба аҳли байтиш, ба авлоду аҷдодиш чораша бинен. Ассалому алайкум, бародаро, хоҳарои азиз, ҳама каса хубен, созен, тинҷен. Дӯсто, ба ҳама шумо маълумай, видеоро дар аввал диден ва инчунин гапҳои Усмон, яъне ки авторканалии Тоҷикон Шова, шумо ҳам диден. Хабара мо айни ҳол як соат пеш дидум ва хостум, ки видеоро дар Ютуб монум. Видео пурра дар саҳифаи телеграм-канали мо мебарояд. Ссылка и телеграм-канали мо дар комментария закрепить шудагиай. Дӯсто, чӣ хеле ки ҳамон хабарҳоро мо дидем, шунидем ва шумо низ диден, шуниден, як ҷавони 15-солаи тоҷики чемпиони чандкаратаи республика шудагия ва инчунин чемпиони ҷаҳон, ака дар тақдираш, яъне ки ҳаёти умраш ҳамин қабдай. Худованди мутаол и бародарам ҷоша ҷаннатулфирдавс кунад. Албатта, сабаби марги ё ҳамон одамое, ки даст ба ин кор даст заданд, соб кӯдакҳо буданд. Чӣ замоне шид, ки ҳатто кӯдакҳо низ аз ҳеҷ кор даст намекашанд. Албатта, сабаби ин ҳама бетартибию бемаданиятӣ ва итоат накардан ба суханҳои падару модар аст ва бетарбиягии ҳамон падару модаре, ки ба фарзандонашон аҳамият намедиҳанд. Бародарои азиз, аз дар ҳама ҳолат худтона эҳтиёт кунен, ай ҳамин хел одамо, рафиқо дур бошен. Масалан, ҳар коре, ки ба ҳаққи мо мекунад, ҳар чизе, ки ба ҳаққи мо, ҳар як ударе, ки бар мо мераса, албатта, аз ҷониби наздикҳои худмонай. Дӯстони азиз, баъдан бар падару модару хешу табору бародару хоҳари ин бародарамон сабри ҷамил хоҳон ҳастем. Худованди мутаол барояшон сабр диҳад. Албатта, ай даст додани фарзанд и бисёр сахтай, бисёр душворай. И дарда ҳамон инсонҳое мефаҳмад, ки фарзанди худшона ай даст доданд. Фақат аз шумо, аз мо дуо мекунему халос. Худованди мутаол тинҷию оромиро барои ҳар яки мову шумо насиб гардонад. Амин.